шарики барномаи мо аз ширкати дорусозӣ соф савдо, агар шумо фарбеҳ ё хароб шудан мехоҳед ва ё мӯи сари шумо мерезад ва ё дар бадани худ сафедшавиро эҳсос мекунед, пас ба ширкати дорусозии соф савдо муроҷиат намоед. Дастафка дар тамоми давлатҳои рӯи дунё. Маълумоти бештар дар бораи доруҳо дар сомонаи sofsavdo.ru. пеш аз видеоро сар кардан инами канали инами додарда хоҳиш мекунам ки бидроем подписатсия кунен, дастгириш кунен, барои ки моро ҳам дастгирӣ кардагиам ва поёни ҳами комментари дам закрепит кардагиам, кадоме ки хеда поис кунам ёваш дар поёни комментари бидроен, бачаҳо подписатсияш кунен ва бидонам ки мақсад мухлисои моро ҳам дар дастгирии мо ҳастанд. Зинда ва обод бошед. Салому алейкум дӯстои азиз, салому алейкум подписчикои канали Shahir Official. Видеои навбатии мо дар бораи ҳамун сценарияи клипе ки мо якчанд рӯз пеш пешниҳоди мухлисо карда будем ва бисёриҳо сценарияи клипа дарк накардан, бисёриҳо актёрро ба дигар нафарҳо шабоҳат додан, блогерон дар бораи ҳамин клип мақсад яъне ки суҳбатҳо гузарондан, видео кардан ки ки кияй, ки кадом актёр роли кира бозӣ кардагиай ва нақл кардан ки клип барои чӣ шидагиай ё ки текстҳоро гуфтан иҷаш чӣ маъно дора, уҷаш чӣ маъно дора. Хайр будан баъзеш мақсад як муддат як ҷоша ду ҷоша мақсад рост гуфтану туғрӣ гуфтан, баъд яке мобайнда мақсад лишпидагиай тема, мисол темара туғрӣ бурдагӣ нестанд то охира ё ки яхелеш умуман фаҳмидагӣ нестае ки сценарияи клип чӣ маъне дошт. Ба ҳамин хотир мо худмон гуфтем ки як бор пешкаши шумо кунем мақсад сценарияи клипа ки клип чӣ маъно дошт, чӣ хеле мегӯянд сухан аз заҳони луқмон хуш аст. биём мерем бачаҳо. хай аввалш дар гап задагиам барои чӣ гап задагиам, барои ки ма ай сабабе ки мара гуфтан доказат мекунем мушита ва крисагита, ҳамин сабаб ма як гала видео кардам ки ку мара доказат кунанд, чира доказат мекунанд, не ки хай чӣ хеле мегӯянд мақсад вақти доказательства надори, ҳичи надори, чира доказат мекунӣ охир. Барои ҳамун ма инами аввали ҳамин трекда гап задагим ки ма гуфтум ки баром бояд видео кунам худаш, мара бигӯяд ки ма траи хезе сир мекунам ё ки хатяби телефон кунам, бигӯяд ки ма траи хезе сир мекунам, барои ки ма тра дар хезе худам гирифта будам, не ки занг назад, на видео кард, на ҳичи. Ба ҳамун хотир ма худам официально ай хезе биромадам, ҳамура гап задагим, баъд иҷа гуфтагим ки ҳозир ма як казда занг мезанам, агар ки ҳамун группаро нахара, тақдириш дар дасти май ва трек сар мешава, мегӯм шумо да 50 дирҳамам наарзиден, яъне ки шуморо ягон кас нахарида ҳамин 50 дирҳамам ва иҷа се актёрай дар дасти як бақлашкаи чояй бигем, не ки ӯ ба дигар чиз, ба дигар маъно омадагиай чой. хай ӯра бисёриҳотон фаҳмидагиен. Як актёр ҳунарманди дигар кашшолай, мақсад ҳиш надора ва ҳунарманди дигариш боша, дар сафи пеш истодагӣ дар дасташ нонай ва гуфта гузарам ки нон ба маънои статус омадагиай дар ҷо, ба маънои авторитет, яъне ба маъное ки ҳамин одам пешқадамтарай мақсад нисбат ба дигар бародарош ва ҳамун статуса ҳамун авторитет дар дасти ҳамуай, ӯ нон ба маънои нони мехӯрданӣ омадагӣ нест дар ҷода. Ба ҳамун хотир бисёриҳо чиза нафаҳмидан, яке ба сум шабоҳатш дод, яке ба дигар чиз, не ки маънои сумани дора, не ки маънои нона надора, мақсад нонхӯрира надора, асосан маънои статуса дора. варақи нав ай сар ҳамаш варақҳои кӯ нарамон бараш ба диққа сол нахоки ами бозори гавнои шумода ман надором набаромаю караш ай ирамай гӯспанда би маладесои ки тоқа дӯстанда би да бағали арӯсои кандагӣ мара мегам раббаски фан. чӣ хеле ки шумо дидестен дар мобайн яке ма пайдо мешам, аз аввали клип набудам, дар мобайн яке пайдо мешам, яъне ки ман аввал бигем ай пайдоиши ҳамин гурӯҳ дар гурӯҳ набудам ва ман соли 2016 омадам, ҳамин ҷадам ҳам хеле кардагием ки мақсад ман яке пайдо шидам, не ки иҷа як кас давида рафта иста буд, уҷа ду кас дигар хале кашшол хоб будан, карочи
хайма ора я нигоҳ мекунам бо далш мерам баъд наҷада гуфтагим ки алперенои репи тру деунаин чин у ҷамоаи хеле ачки мондагим хай бисёриётон медонен ида ки дахл дора нан чешмо да назорати қисми зиёди аолин короче ку я галадридагин малакай мада маракай репи шумо ош ҷавобои сари мавруи уву гӯши мухлисош ҳамин суханахшро ҳам яд битем намегум ки малакай мада маракай репи шумо ош ҷавобои сари маву рӯи уву гӯши мухлисош шуру мақсад амира аҳамият битен текстҳоро ман хеле просто так навистагӣ нестам ҳар як мисра ҳар як чиз бахча маънои зур дорад ана иҷада мақсад ма пастаратса мекунам ки мақсад ҳамун статусе ки дора мақсад и ҳамаам бигирам и ягон ҷои баҷоиш нестай зиндагӣ худаш ҳамин хелай ё ки ҳамун суме ки ҳамун дар дасташ дора вообщем бигирам не ки кам кам мета мақсад ауҷа у пацано да ауҷа хован кашолан ҷада ана у маслиҳате ки гуфтен мақсад гуфтен ама каса шите маслиҳат кардем ма иҷа гуфтагим ки у маслиҳата бояд шумо 4 сол пеш мекардем яъне ки бояд шумо 4 сол пеш байни ҳама маслиҳат мекардем ки амира бигирем ё нагирем ма ина иҷа нуна мекашу мегирам ай дасташ яъне ҳамун статуса ё ки авторитета ё ки сумай ҳамура мегирам ва як чиз берун ай кадри ҷа омадаги як чиз омадаги ҳамҷа ки ноно тид мешаванд узри зиёд хай мо ждат кардагием ки ина иҷа ма ждат мекунам ки мошин бирава мошин мерава баъд мо майдои нона гирифтем мақсад хай буд хато нафаҳмен ва ма камтарак ҳаминҷа нон қаб мезанам нонаву и мардак и ҳунарманд мерава далши қафоша нигоҳ намекуна қафора нигоҳ намекуна қафора нигоҳ намекуна боя бор дигар такрор мекунам қафоша нигоҳ намекуна анами суханда бисёриҳо заёб рафтагианд бисёриҳо фикр мекунанд ки чӣ ба шахер 4 сол дар гурӯҳ будане ки мега 2 сол группатона барое ки ма вақти 2016 гурӯҳ омадам баъд ҳамун як бат ман гуфтагим дар батли қатинави гуфтагим ки не ки баъди омадан ма фаҳмидам ки проблема буда далибои клан плюси хезе ҳама қабуд ки ё видео намекарданд ки мо хати ҳамдигар дорем ҷанг яъне ки дар ҳамаи гурӯҳҳо проблема ҳастай ҳамаи гурӯҳҳо дар мақсад разногласию нофаҳмиҳо конфликтҳо ҳастанд по-любому не ки плюси ё ҳам қабуд ки дар видео гап намезадан ба чӣ хотир ма иҷа 2 сол гуфтагим ба хотире ки анамун чени ма вақте рафтам дидам ки ҳамин нофаҳмиҳо дар ҳамун ҷарам будиянд хатя дар камераи наметофт дар ҳамун ҷарам будай ба ҳамун хотир ма 2 сол натонистам ягон хел реп хонда ягон хел пешравӣ накардам ва баъди 2 сол батлери соли 2018 дар даврае ки гурӯҳ тоҷико шида буд аллакай ҳамун даврада як бор дигар хезе зинда шид ва то соли 2020 2 сол мешава ва ҳамун 2 сола дар назар дорам ки мақсад 2 солда гурӯҳтона у маънои ура дора ки ма дар гурӯҳ пешравӣ кардам ва ҳама қоил шид мада яна ин маъноро дорад бисёриҳо мегӯянд мақсад тра кадоме хай биё пурратар бигем бисёриҳо мегӯянд шон мс шабоз шарипов мара роҳӣ кардагиай хаёз бад далшипо накунад суратҳои якҷоя ки гӯё барои ҳамдигар мембаранд не ки суратҳоу репои якҷоя максимум барои айбовари мардум дур нашидананд фақат камтар сум дар коре ки вораи ҳамдигар дур кунанд дар чашми мардум суханое ки ма дар иҷа задагим мақсад суратҳои якҷоя гӯё барои ҳамдигар мембаранд истуса ин маънои ура дора ки бо мегум ки ин лейбли гаринишона ма ҷазир кардагӣ нестам бо мегум ва набудани ман як бор дигар доказат кард ки гурӯҳ вообще нестай ана иҷа и ду беақлак ҷа ҳамдигараш қати ҷанг доранд разбор доранд инаҷа як бор дигар тамошо мекунем нама рафтем дар чашми мардум атакода ҳаёт ҳамдигара чашми дидан надоранд ва хеле басаҳебача инаҷа разбор доранд ман мегӯм разбор накунем карочи ман мегӯм мама сар хоҷа жёстка шахе ина ана ҷама мегӯм ки
вақте ки нона мегиранд, вақте ки бо ҳамдигараш қати ҷура мешаванду ба дигар раҳ мераванд, мақсад абрад намераванд, ман мегум е бача ис мерем, е бача ис мерем мегум, баъд ё хеле мегӯям е брад деона чи карочи, баъд ман бо ба ҳамун раҳ мерам, яъне ки ҳамун одаме ки аввал да ном да дастиш бида зад рафт, бисёриҳо ҳамун раҳ қати рафтанд ва ман ай раҳм гаштам абрадна омадам. Ака ман намегум ки ман именно барои ҳамин одамо хестам омадам, не братано, мақсад яъне ман омадам не ки ҳамёра, ман мақсад дидам хай ҳамё бародар буданд, мисол ман ҳамё қати 1 сол пешравӣ кардам, мисол бо ман ба ҳамун раҳ рафтестам. Тамошо мекунам. Ruzda tarseki non terapar Nagazir nasha nameshama Mabu pas negarduya Zoyanda chimeshawa naguna Ruzda tarseki non terapar Nagazir nasha nameshama trus охир да Шон МС занг мезана ва хезера хариданӣ мешава, барои чи ҷа да 5 сомада додагӣ нест, барое ки бояд ҷа разговора да клип мемондем, яъне ҳам чақчақ мона да клип мемондем, не ки чизора наёфтам, ҳамун голосора наёфтам, да оҷа ма Шона мегум ки бепул метавонам тада май гурӯҳа тада бепул карочи ҳамин гурӯҳ. барои чи ма рафтам пеши Шон ва Шон ма да зажигалкара додам, ма дар додам, барои ӯ ки ман рӯзи 6 декабр батл доштам. ин чиза ба назар нагирифта, беғарзи як ала проблемое ки ман да оилам доштам, беғарзи як ала нофаҳмиҳое ки ман буда мақсад чи буд дар зиндагим, ё ба ҳама ё нигоҳ накарда, бо ҳамин қадар проблемаҳоро надида батли марам даже фикр накардам ва яъне ҳамуне кардам ки ман дар карьерам якум бор батла гуфтам мекунам накардам, барое ки ин мада ганда удари безе буд, ман бояд ин батла мегзарондам, не ки нашидам ин батл нагзашт, барое ки видеои таҳқиромез оиди мада та 3 даже 4 мада уже маълум шид ки мақсад мара чӣ гуфтестан чӣ хеле кардестан. аз ҳамин сабаб ман ода падарка кардам ки шумо батли мара админит карден, ман ҳамун гурӯҳтона админит мекунам, нестиш мекунам, карочи фаҳмидем, хеле нестиш кардам бигем ва озиам нестай карочи дига, ва ҳамун гуфти ҳамун Наврӯз нави ки ҳамин як нуқташ да як ҳаст мондагия, тамом ҳамин як нуқташ мондагия ки ба ҳамун нуқташам долга нафирин карочи. маънои охири ҳамин клип чӣ маъноро дошт ки шумо 6 да нахостем ки ман батл бурам, не ки ман шумо да рӯзи 5 пешаи батли я падаркаи мошинитон додам ки шумо хато кардем ва шумо батли мара намондем бигзара, ман коре мекунам ки шумо дига батл биромада натонем. ин ягон ҷои ягон бигем хеле баҷоиш нестай, барое ки мақсад ма дар чанд трекам да даже гуфтам ки мисол ҳамаш айби хидмаи ман ба гардан мегирам ки то што ман гунаҳгору мисол ки ман шумо да бовар кардем ё ки шумо ма да бовар кардем, ҳамаш 100%, просто шумо бояд фикри батла мекардем, тамом ин гузашт карочи. инҷа акай шабоз навистагие ки шапалоқи ти нарасид дарум, механда мегзара ва шапалоқи ти нарасид дарум, ира метонед айхидаш пурсем бародаро. ман медонам не ки ман иҷозат надорам ки мақсад бугум ки чӣ маъно дора, барое ки фикри мардака ма чӣ намекунам. шумо беҳад хатои калон кардем нисбати ман, хаиш паният миай баъди ҷа навистагим ки баъди 1 метр 3 ранг чап ё рост, ҳамидам чанд нафаро будан мақсад навистанд ки ҳамин чӣ маъне дора, ҳамин чӣ маъне дора. ман видеои кира тамошо кардам, видеои Айзика қатъи доди худо, акай доди худо қатъи тамошо кардам, унҷа аз во светофора меган ва меган светофор 3 ранг дора, пеши худ даам хеле чизе меган, не бародарои хеле нестай ва и бигем ман ира пурра наметавонам шумо да гуфта, не ки ин як макона ма дар назар дорам ва ин маконда бисёри чизо шиданаш мумкин оянда баъд хитон мефаҳмен, хитон даже дар комментариҳо менависен ки ва ина баъд 1 метр 3 ранг чап ё рост, ина ин бадай карочи. ободу сарбаланд бошен. чӣ хеле ки клип ба монанди ҳамун клип варақи нав пешниҳод мекунем, варақи нав, варақи нав, варақи нав. илтимос дар бораи ҳамин гурӯҳ, дар бораи ҳамин команда, дар бораи нофаҳмиҳое ки байни мо шид
аз ҳамаи блогерҳо ва аз ҳамаи бигем наздикҳо подписчикҳои канали мо подписчикҳои канали уву общем аудиторияи ҳамин репа вобщем ҳама одамое ки моро мешиносанд медонанд илтимос дар ягон ҷо оиди ҳамун чиз омада дига савол натен намехоҳам ҷавоб додан дига барои ки уже бисёри бачид ва илтимос агар ки шумо мақсад пешравии моро ки бихоҳед просто дар ҳамин таҳ хэштег пешравӣ ва иншоалло ождат кунед ба наздики як трек мебирояд ба номи мухлиси ма аз сабабе ки ман 9 сол ягон бор мухлиси ма гуфта дар ягон ҷо гап задагӣ нестам ва имрӯз бори аввал ман мегӯм мухлиси ма дар дастгирии ма буд. ҳазор раҳмати калон ташаккури зиёд барои ҳар як суханои нектон барои ҳар як гапҳои нағзтон ҳазор раҳмати калон. мо дар якҷоягӣ 11 000 шудем ва оянда боварӣ дорем ки иншоалло 100-150 гузашта то 300-400 1 миллион мерем агар зиндаву саломат бошем. Дар паноҳи алло трекҳои нав аждат кунед. треки мухлиси мара обязательно аждат кунед барои ки трек беҳад вазмин е. Зинда бошед.